таваҷҷӯҳ кунед ба тафсилоти гузоришҳо. Милисияи ноҳияи Спитамен хабар медиҳад, ки мунуқша миёни ду бародар дар ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳия қариб буд ба ҳодисаи марговар анҷомад. Мунуқша дар ҳолати мастӣ ба вуқӯъ пайваста шаҳрванд Анваралӣ Пулотов бо истифода аз корди хоҷагӣ бо мақсади куштор 16 маротиба ба аъзои бадани додараш мезанад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен оиди мунуқишаи ду бародар Анваралӣ ва Равшаналӣ Пулотовҳо сокинони ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳия хабари фаврӣ ворид гардид, ки бо истифода аз корди хоҷагӣ бародар додарро ба аъзои бадан назада дар вазъияти барои ҳаёту саломатии ногувор қарор дорад. Гурӯҳи фаврии тафтишотӣ дар баробари ба қайдгирии ҷинояти берҳамона бо изи гарм гумонбари ҷиноят Пулотов Анваралӣ Абдуалиевич соли таваллудаш 1975-ро дар макони ҳодиса боздошт намуд, ки дар ҳолати мастӣ додари ҳамхунашро 16 маротиба кор задааст. Якуним 2 литр арақ буд. Нӯшида шида будем. Додарам маст шуда гапҳои ҳархела зада ба иззати нафсам расид. Худро идора карда натавониста ӯро бо корд задам. Мунуқша миёни бародарон замоне ба вуқӯъ пайваст, ки онҳо дар ҳавлии истиқоматиашон воқеъ дар маҳаллаи Донакӯҳи ҷамоати деҳоти Сарбанд нӯшокии спиртӣ истеъмол менамуданд. Ҳарду бародар гузаштаи доғдоркунанда дошта аз 2 то 3 маротиба суд шуданд ва зиндагии ғайрисолими ноҳамворро пеш мебаранд. Таҳдиди лафзии ҷабрдида Равшаналӣ Пулотов нисбати бародари бузург иқтидоми ҷинояткоронаро аз ҷониби Анваралӣ Пулотов ҷаҳиш додааст, ки натиҷа бо бардошти ҷароҳатҳои гуногуни халидаю бурида дар беморхона бистарӣ шудани ҷабрдида аст. дар чӣ хусус гап мезадем намедонам. Яку якбора бародарам оташин шуда кордро гирифта ба задан даромад. Бо дастонам доштанӣ шудам, ки якчанд маротиба ба тахтапуштам зад. барои суиқасди куштор нисбати Анваралӣ Пулотов бо моддаҳои 32 ва 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. маҷрои номуросоӣ байни фарзандони як оила агар ба эътидол наояд, нохушиеро ба миён мерояд, ки воқеияти он дар ин ҳодисаи ҷиноятӣ дида шуд. иззату эҳтироми якдигар дар муҳити хонавода хосиятеро дорост, ки осоиштагӣ ва солимиро дар оила ҳифз мекунад.